Assalomu alaykum do'stoni aziz. In бургер, яъне кинг донери турки мебошад. Тавре дида истодаед. Чхале ки дар ватан ҳаст ку ҷое ки медроем Макдоналдс, ҷои турки мерве, инам ҳамон барин. Дӯстони азиз, тавре дида истодаед. Инҷо нон гузошта шудааст. Метавонед ки бо анамихе салато аввал заказ мекунед бургер ва чикен бургер. Тавре дида истодаед. Бо нахуд, бо гӯшт тайёр мекунанд. Гӯшти гов, гӯшти марғ, чикен, палпалел, палпалел. Ин бо нахуд мебошад. Бисёр бомазза аст, дӯстони азиз. тавре дида истодаед. Бо салатҳои ҳар хел бисёр бомазза. Ин соус мебошад, ин соуси сафед мебошад. тавре дида истодаед. хеле бомазза. хеле бомазза, дӯстони азиз. 5 евро Донор кинг. Инҷо нархҳо